додгоҳи ноҳияи исмоили сомонӣ пойтахт рӯзи 4 июн даъвои Каромат Шарифову раиси ҷунбиши муҳоҷирони Кори тоҷик дар Русияро алайҳи се идораи давлатии Тоҷикистон аз ҷумла Вазорати умури дохилӣ рад кард. Каромат Шарифов иддао дорад, ки ин ниҳодҳои давлатии Тоҷикистон дар бораи шаҳрвандии ӯ ба мақомоти рус маълумоти ғалат додаанд. Каромат Шарифов то 3 рӯзи оянда фурсат дорад, ки аз болои ин ҳукм шикоят барад. вазифаи мо иштирок кардан дар ҳама судҳои сатҳ ҳаст, аз поён то болора. бо ёрдами шумо, бо ёрдами рӯзноманигори дунявӣ дар Тоҷикистон рӯзноманигор нест, вуҷуд надорад. ин нест худаш мебинам, ман дидам ки нест. дар озо мо ба ҳама партофта будем ки имрӯз суҳбат мекунем ва боло меравем ба қисми болое ки шаҳрӣ мешавад. мумкин ҳафтаҳои дигар 10 рӯз муҳлат мо ба шаҳрӣ месупорем, хабардор мекунем. зиёде ҳаст мухлисони мо, муҳоҷирони мо, шаҳрвандоне ки берун ҳастанд, ҳама интизоранд. ҳазорон не миллионҳо интизоранд. асли даъво ин аст, ки соли гузашта мақомот аз душанбе ба мақомоти Русия навиштанд Каромат Шарифов шаҳрванди Тоҷикистон аст, дар ҳоле ки худи ӯ иддао дорад пас аз пошхӯрии Иттиҳоди Шӯравӣ ҳеҷ вақт шаҳрванди Тоҷикистон набудааст. Шарифов мегӯяд, танҳо дар сурати ба шаҳрвандии Тоҷикистон буданаш эътироф мекунад, ки дар ин бора қарори додгоҳи Конститутсионии Тоҷикистон содир шавад. бо вуҷуди нокомӣ дар зиннаи аввали додгоҳӣ, Шарифов ба ҳал шудани қазияаш умед дорад. ман боварӣ дорам, ки натиҷа метиҳад. барое ки пеш аз як фикр карданда ин рӯзои кӯтоҳ мондааст. гузаштани судҳо мондааст, баҳсҳо ҳастааст. ман гуфтам имрӯз ба кормандони давлатӣ, ки бед ғаҷдии хонаро берун набароред. шумо кардед, ба берун меред, инам ҷавобгарӣ ҳастааст. вақте шумо дар мурофиа ба кормандои умури дохилӣ муроҷиат кардед, ки барои чӣ шуморо ба Тоҷикистон овардан, онҳо чӣ гуфтанд? онҳо ҷавоб дода намехоҳанд. аз мо талаб кардан. чӣ талаб кардан, ҷавоб дода наметавонанд. раиси ҷунбиши муҳоҷирони Кори тоҷик дар Русия рӯзи 13 декабри соли гузашта аз Москав ба Тоҷикистон ихроҷ шуд. Русия баъди ин шаҳрвандӣ Каромат Шариповро бекор кард ва ҳоло ӯ ба гуфтаи худаш як шахси бидуни санади шаҳрвандӣ аст. Шодмон Ятим, Мирзонабии Холиқзод, Озоди Душанбе.